салому дуруд ба мухлисони бошгоҳи барселона. дастаи барселона ба яке аз машҳуртарин тоҷикони ҷаҳон АБДУРОЗИК ки ҳоло дар сафари аврупо қарор дорад, либоси варзишии махсуси барселонаро бо рақами 10 тӯҳфа намуд. АБДУРОЗИК дар инстаграми худ ба яке аз дӯстонаш, рӯзноманигори машҳури соҳаи футбол Ашраф бен Аят ки мусоидат намудааст то ба АБДУРОЗИК либоси варзиширо тӯҳфа намояд, изҳори сипос кард. баъди аксҳо бо футболбозони Манчестер Юнайтед ва Криштиану Роналду, Барселона бо ин восита АБДУРОЗИКро ба худ ҷалб кард ва эҳтимолан баъди ин кор шояд АБДУРОЗИК низ мухлиси Барселона мегардад. шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Мегузарем ба хабарҳои муҳим. Барселона шаҳрномаи Алвесро то соли 2023 давом медиҳад. хави аз натиҷаҳои ӯ қаноатманд аст. дастаи Милан ба муҳофизатгари Аякс Нусаир Мазраоӣ пешниҳоди шаҳрнома намудааст, вале то ҳол Барселона довталаби асосӣ барои ба имзо расонидани Мазраоӣ боқӣ мондааст. байни агенти Эрлинг Холанд ва падараш барои дастаи ояндаи Эрлинг ҷанҷол бархостааст. имрӯз бароятон дар бораи ин хабарҳо пурра маълумот медиҳем. аз шумо дӯстон мисли ҳар вақта лайк, комментария ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акун дар ягон ҷо позаи ёнбошро гиред ки мо сар мекунем. дӯстон, дар ин рӯзҳои истироҳатии моро дар топ 5 чемпионатҳои Аврупо бозиҳои ҷолибу диданӣ интизор аст. Рома бо сарварии Маурино кӯшиш мекунад аз Аталанта ягон хол ба даст орад. дар Неапл барои мавқеи якум рақобати шадид мегузарад. бозии марказии ин ҳафта дар Англия байни ду дастаи Манчестерӣ хоҳад гузашт. шаҳриён набояд хол аз даст диҳанд, зеро Ливерпул аз қафон нафас кашида истодааст. тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди БАРСЕЛОНА. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Барселона аз банде ки мувофиқи он дар охири мавсим метавонад ба таври автоматӣ боз як соли дигар шаҳрномаи муҳофизатгари даста Дани Алвесро идома диҳад истифода мекунад. шаҳрномаи ҳозираи Алвес то охири ин мавсим муҳлат дорад. нашрияи Марка хабар медиҳад ки қарори ҳамкорӣ бо муҳофизатгар аллакай қабул гардид, зеро бозии Алвес ва муносибати рафтори ӯ дар даста ба сармураббии Барселона Хави Эрнандес хеле писанд аст. худи Алвес орзу дорад ки дар ҷоми ҷаҳон 2022 иштирок намояд. ба ҳамин хотир муҳофизатгар мехоҳад дар Барселона баромад намуда натиҷаҳои назаррас нишон диҳад, то ки диққати мураббиёни мунтахаби Бразилияро зиёдтар ба худ ҷалб намояд. дар мавсими имсола Алвес дар 3 бозии Ла Лига иштирок намуда 1 гол ба дарвозаи ҳаривон ворид намудааст. доногии хави дар он аст ки сину соли Алвесро ба назар гирифта маҳз ба хотири ӯ тактикаи нав эҷод кард. Алвес дигар ба мисли пештара ҳам дар хати ҳамроҳ ва ҳам дар хати муҳофиза баробар фаъол буда наметавонад. ба ҳамин хотир ҳамаи корро ҳангоми ҳуҷум бар дӯши Адама Троуре гузоштааст ва Алвес ҳангоми ҳамлаи Барселона ниммуҳофизатгари сеюм мегардад ва фишор ба ӯ камтар мешавад. бозие ки дар 38-39 солагиаш Алвес нишон дода истодааст, тасаввур намоед ки дар вақташ роҳбарият бо ӯ муноқиша намекард ва то ин дам дар Барселона бозӣ мекард. чӣ гап мешуд? инро ҳеҷ кас намедонад. дастаи Милани Италия тасмим гирифтааст ки муҳофизатгари Аякс Нусаир Мазраоиро ҳамчун агенти озод ба даст дорад. якчанд моҳ пеш ҷониби Мазраоӣ пешниҳоди Миланро рад карда буданд, вале Милан то ҳол музокиротро бо муҳофизатгар идома дода истодааст. дастаи Боруссия Дормунд низ талабгори трансфери Мазраоӣ аст, вале фаворити асосии гузариши ӯ Барселона мебошад. ҳайати мураббиёни Барселона бо хави хоҳиш карданд ки ҳарчи зудтар бо Мазраоӣ қарордоди пешакӣ ба имзо расонанд, зеро аз нигоҳи техникӣ ва тактикӣ муҳофизатгар барои хеле футболбози мутобиқ аст. Нусаир ҳамагӣ 24 сола буда илова бар ин ройгон ба Барселона меояд ки ин барои каталониҳо аз нигоҳи иқтисодӣ низ хеле муфид аст. хубии кор дар он аст ки агенти Мазраоӣ Мино Райола аст ва муносибаташ бо Жоан Лапорта хеле хуб аст. метавонем бигӯем ки як пиёш аллакай дар Барселона мебошад ва омадани ӯ ҳар як сония дер шудан дорад. мавқеи заифтарини Барселона ин канори рости хати муҳофиза мебошад, зеро он ҷо бо бои Алвес баромад мекунад ва набироҳояш бошанд аз мӯйсафед дида нозуктаранд. дес ҷароҳатҳои зиёд мебардорад. Серхи Роберто то охири мавсим шояд барқарор нашавад ва эҳтимолан шаҳрномаро бо ӯ давом намедиҳанд. Оскар Мингеса бошад муҳофизатгари марказӣ аст ва аз ноилоҷӣ ӯро дар канори рост мегузоранд ва ӯ низ эҳтимолан ба иҷора дода мешавад. ба ҳамин хотир Мазраоӣ бояд дар ягон сурат аз даст наравад.
Президенти Барселона Жан Лапорта боварӣ дорад, ки тобистон трансфери Эрлинг Холандро амалӣ намуда метавонад новобаста аз оне ки дастаи Манчестер Сити, ПСЖ ва Реал Мадрид барои ба имзо расонидани Холанд болиза бурда истодаанд. Лапорта бо Мино Райола, агенти футболбоз, муносибати хуби дӯстона доранд ва бори чандум аст, ки гузариши Холандро ба сафи каталониҳо бо Райола муҳокима мекунанд. Лапорта медонад, ки барои трансфери Холанд на камтар аз 150 миллион евро маблағ лозим мешавад ва агар чунин маблағи гаронро президент пайдо карда тавонад, омадани ҳамлагаро ба Барселона Райола пурра бар дӯши худ мегирад. Лапорта иброз намудааст, ки трансфери Холанд ягона трансфере аст, ки барояш пул пардохт мекунанд. Дигар ҳамаи гузаришҳо ба Барселона бояд ройгон амалӣ шаванд. طبق خبرهای آخر بین پدر ارلینگ هالند الف اینگ هالند و агенти Мино Райола ҷанҷол бархоста аст. падари Холанд пӯфишорӣ дорад, ки писараш бояд ба Реал Мадрид гузариш намояд, аммо Райола ба фикри ӯ розӣ нест ва мехоҳад, ки Эрлинг ба Барселона гузарад. Якчанд рӯз пес Хави бо Жорди Кройф ба назди Эрлинг сафар намуда лоиҳаи ояндаи Барселонаро пешкаш намуда ба ӯ гуфтанд, ки лидери асосии Барселона дар оянда ӯ хоҳад буд. Акнун ҳамагӣ як муорибау шапуша байни Райола ва падари Холанд боқӣ мондааст, то дақиқ гардад, ки дастаи ояндаи Эрлинг Барса мегардад ё ин ки Реал Мадрид. ба ҳамин таом дӯстон, дар ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хайбат чӯча дар паноҳи Аллоҳ.